студияи Симо тақдим мекунад. вақте ки падар мегӯям, садоям бебозгашт ба фазо мепечад. падари меҳрубонам, падари дилу ҷонам, падари раҳнамоям, падари баъди худо, мушкилкушоям дигар нест дар ин дунё. аммо мисоли як хотироти ширин дар дили ман боқӣ мондааст. падарҷонам, равонат шод бод. он кас ки маро рӯҳу равон буд, падарам буд. он кас ки маро фахри замон буд, падарам буд. афсӯс ки рафт аз сарам он сояи раҳмат. он кас ки бароям нигарон буд, падарам буд.